ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст дӯстони азиз, Daewoo Nubira бо нархи арзон, Toyota Axio, Daewoo Nexi 2, Opel Astra F дар кузофи Sedan, ВАЗ 2107, Lada Kalina, BMW C, хоб сечкаҳои объёмӣ ва простой, ҳастаи ВАЗ 2114 советский ва ҳастаи Opel Vectra ва дигар мошиное ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки боша барои реклама кардан маромад рӯй кунем ва агар ягон мошин хар бошед дар комментар нависем, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 118 сомону 5 дирҳам наврасонаги маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биям ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метаҳем компания Акаи Бекзодро. И Ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московская Аялбурҷ омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд гарантикатӣ. хоб мошиношон мошинои комфортни, чанд навъ мошинои люкс доранд ки худтон вибрат мекунен. ҳар рӯз рейс доранд, баъдор имина ҳар рӯз рейс доранд ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Акаи Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқу саломат бурда мераванд ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаша ба калом мегиранд, худашон мекунанд ва соқу саломат бурда меоранд. ду та рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дазда ҳам имо ҳам WhatsApp дорад. компания Акаи Бекзод маромад шахсоне ки дар Ака бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медем, маромад занг занем. мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, ВАЗ 2107 аст ки мошинои советский молодёжни, соли бори 6 2008 сол, сӯзишфурӯш газ, бензин, мотори 1.6 литр инжектор, коробкаш механика, сайсари мошин мега беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мега то охири ноябр дӯстони азиз. 4 та баллон мега 90%, ақибош дӯстони азиз. ақибош мақсад ки средня пешаш нав аст. свети сафед, ҳуҷҷат то охири моҳ дӯстони азиз, дискош простой. соли мошин хай нав, мошин мега беҳтарин ҳолат, пӯсидагӣ задагӣ надорад. нархи мошина мега 25 000 мегем, бо муомилаи хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 25 000 мошин мега созай бо омада бинен муомила мешавад. промои рақамҳои соҳибшон накор мекунад, рақамҳои Россия, дар рақамҳошон WhatsApp имо пайваст доранд. кадоми шумо ки ВАЗ 2107 солои 2008 ки мехарен, сайстайнои солои нав, маромад занг занед, бештар маълумота аз худашон гирен. ва дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан боша, маромад сурат маълумота дар рақамҳои мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деми мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст Opel Astra F дар кузофи Sedan. соли бори 6 1996, сӯзишфурӯш бензини хӯлӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега сайстани хубае. коробка мақсад мотор, салон тоза дӯстони, мошин хай мақсад ки дар соат маълумат ки чӣ хел тозаке. ва нархи мошина мега 45 000 мегем, бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дӯстони азиз, яъне ки территорияи Колхозобода, Ҷалолиддини Балхӣ Румӣ, нархи 45 та муомила дорад. 96 солаи Opel Sedan, дискаҳои простой. хоб рақамҳои Россияи промои кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. маромад дӯстони азиз, кадом то ки мехарем, бештар маълумота аз худашон гирен ва шумо дам агарам хали мошино боша барои фурӯхтан, барои реклама кардан, маромад рӯй кунем, мо реклама карда дар видеои оянда ҳамин хел мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Axio аст баъдон ки соли бори 6 2007 сол, сӯзишфурӯш бензини хӯлӣ, мотори 1.5 литр, коробка автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин се моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, электропакет, задни камера, монитор, баллон 80%. дӯстони азиз, нархи мошин 71 000 сомон, камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар ва вариантҳои алиши ягон опелои соз боша, болои сумамтия мешавад. опеле мақсад опелои хечебек, Sedan ёки ягон намуди дигар мошинои созтарак, мақсад болоиш агар сумамтиян хел варианта дорад.
ва мошин дар шаҳри бохта рақамошон билайн ватсапам дора кадомтон ки мехарен бештар маълумотша аз худашон гирен срочна ва ягон мошини фурӯшӣ дошта бошем барои реклама кардан марамаз сурат маълумотша роя кунем мо реклама мекунем агар ки мошин хар бошен дар комментария мо нависед ки чӣ хел маркаи мошин мехарен мо дар видеои оянда аз фурӯшонда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi 2 бадрон соли бори 1996 сӯйчфурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад нахадва дӯстон азиз мошин Nexi 2 намедонам Nexi 2 кадаге ки хай махтор маълумотча мегирен электропакет ҳама намош қоидави соитаи сафед мошинча мега чотка нархи мошина мега 23000 мегем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. якумаш рақамҳои мегафон дастии 4646 дуюмаш рақамҳои вавилон ахираш 9456 ҳар ду рақамҳошон кор мекунанд. мошин нахаду Daewoo Nexi 2 96 сол ҳамаш қоидавӣ. ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин Nexi агар хоҳен агар фаҳмидан дар ҳамин рақамҳошон занг занен бештар маълумотча гирен ва мақсад хонаи заминаи квартира ягон аппарата ягон техника ягон маҳсулота ягон чизе ки барои реклама кардан боша барои фурӯхтан марамад мо реклама мекунем метавонед сурат маълумотча роя кунед. агар шумо мошин хар бошед дар комментария нависед ки кадом маркаи мошин лозимае ва кадом соло аз куҷо то чанд сол монад мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем аз фурӯшонда ба шумо ҷудо карда пешкаш кунем. шумо ба хотири меҳнатомо як лайка фаромӯш накунед обязательно лайка занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Lada Kalina ҳастае баъдрон ки соли бори 2006 сол сӯйчфурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷатош мега то 06/02/2024 мегад ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. балонош ледния хадавои мегад надорад када накунад дӯстони азиз. хоб салоншам тоза кардам хеле свето балон хай ҳолати корӣ мошин сайстоянии назур на безе ҳолати хуби техникӣ дае. нархи мошина мега 25000 мегем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пости Чимтепа дӯстон азиз яъне пости Чимтепа шаҳри Душанбе нархиш 25 та муомила дорад. якумаш рақамҳои дастии Вавилон Тоҷикистон ахираш 54 дуюмаш рақамҳои Россия дастии кор мекунад ва ватсапам дорад. маравад кадомтон хали мошинчои ки мақсад Lada Kalina ки мехарем бештар маълумотча гирем мошинчои экономӣ ва простои. бештар маълумотҳои пурра ва аниқ аз худашон дӯстон азиз аз шумо боз такрор мекунем ки хоҳиш аст ки ба хотири меҳнатҳо лайкора занем фаромӯш накунем ва силкаи навори моро агар имконат бошад ҳамин силкаша дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok ва дигар сайтҳо падисаш кунед. агар ягон реклама боша марамаз сурат маълумотро роя кунем мо реклама мекунем ва навори моро то охираш тамошо чунки мошини арзон дар видео яъне бисёр шудагӣ аста метавонед навора бо диққат то охирша тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон ки Daewoo Nubir ҳастае ки германская нархи ахиронша ва срочная мошин бениҳоят арзон. соли бори 1997 сӯйчфурӯш газ бензин мотори 1.8 коробка механика мошин мегад созай фақат ки камтар моторшда як ҷош мегад кор дора мегад мошин мегад фақат бензини холӣ кади гаштагия дӯстон азиз бензини холӣ кади мошин мегад ин датчики хол ёки модулуш мегад камтар айб дора мегад мошин ки заводи наштеса мегад мумкин ягон электрики ҳам бошад мошин инқадр дард дорад дигар маҷош соза мегад мақсад ки балон салон пасису мотор худуш фақат ёки датчики хола ёки ё аз модулша ҳамин хел мегад соҳибуш мошин мегад ҳама чош мегад заводской айхидша ягон камбудӣ надора мошин ҳай ҳуҷҷатош мегад ҳаст дӯстон азиз солонаш уже буд мешавад хоб балоншам миёнай ва хадавоишам 70% вариантҳои алиши бошам мекунем ва нархи мошин мегад сумаки мегад 8000 сомони аст дигар арзон намешавад нархи ахирон шавад бадун аз ҳамин камтар мелич кор дошта ин модула мумкин ягон электрик кор дора мошин мегад дар хона мегад мошин бензини холикати гаштага хела дасти як одам дае. хоб мошин дар шаҳри ваҳдат рақамошон аст Россия ва WhatsApp дорад дӯстон азиз метавонед бештар маълумотша аз худашон гирен вариантҳои алиши дошта бошед маҳрамат пешкаш кунед бо қатъи ака маслиҳат кунед метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае ки BMW 3 серия соли бори 1993 сӯйчфурӯш бензин мотори 1.8 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад камтар мегад кор дорад дигар хел маҷош мегад 100% мақсад ки сайстани салон кузов мақсад созай мошин ай учёт синемат кардагия нархи мошина мега 18000 мегем бо хайхтон муомила мекунед нашуд сумуш ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз BMW 3 серияш мақсад ки 93 сол 18000 рақамошо мегафон аст кадом то ки мехарин харидори аниқ бошен
бештар маълумот чакарем. Мошине ки камтар мегӯяд кор дорад. خب مرامت تماس گیره. و دوستان عزیز اگر رکلام باشه برای فروختن خانه، زمینه، کوارتیره، ماشین، آپارات، اگر تکنیکای ما رکلام میکنیم. رقمای ما برای رکلام کردن 885 12 20 20 واتساپ داره. مرامت میتونین روی کنین. بگذاریم با هشتم ماشین فروشی. ماشین فروشی هسته واز 21014 ماشینای سوئیس که ملادیشن چخل که در کامنتر بسیار برادران خویش کردن. سال بریشش 2005 سال سویچ فرش گاز بنزین موتور 1.5 لیتر коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین میگه سوزه موتور سوز коробка سوز خداوی 100% الکتروپاکت ماشین میگه سوزه. نرخ ماشین میگه 20000 میگیم با معامله و میکنه میگه صاحبش و ماشین عین حال قرار داره در پایتخت رقمشون واویلون سروش میگه سوم داره کنه معامله خوب میگه داره 4 دیسک بالون لاتیکوری اینم خیلی سویتو. دوستان عزیز نرخش 22050 سال معامله داره میگه در نزد کاپوت ماشین. خب اگر شما که خریدار کی باشین بیشتر معلومات پورش از همین رقم‌ها گیرید دوستان عزیز و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنین. اگر امکانات باشد پادلیسش کنین و علیکم دریغ ندارین. مگذاریم بر نهم ماشین فروشی اوپل وکتور هسته که سرچنای با نرخ ارزان سال برای 1993 سویچ گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکا. دوستان عزیز ماشین میگه حالت خوبی تکنیکی داره که کامتر میگه راسخود داره. ماشین سوز میگه که راسخود دارد. نرخ ماشین میگه 8500 سومونه. دوستان عزیز خیلی بختون معامله میکنه چند ارزان شدن شم و رقمشون بیلای نه. ماشین در تریتوری پایتخت 8500 سوم نمره ترانزیت سایستنی میانه بوده. بو خیلی ممکن ارزان کنن خیلی میگیرین سوسو ماشین راسخود میکنین ماشین سوز میشوه. خب دوستان عزیز اگر ماشین خراب باشین در کامنت نویسین چه مارک لازمه. ما در ویدیو آینده ماشین گفتگی شما رو فقط پیشکش میکنیم. شما هم فقط به خاطر مهنتتون بازگه تکر شوه لایک رو درک ندارین نورا تا آخرش تماشا کنین. مگذاریم با دهم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی هست دوستان مرسدس بنز سی کلاس سچکا پول ابیومنی سال برای 1994 سویچ فرش دیزل ابیوم موتورش میگه یک نه میگه ممکنه یک 8 باشه یک نه هم خیلی نایسای باشه. коробкаш механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин фақат кам дизелай дига ма сӯзаста пола биён дӯстон азиз мошин сӯза мега свети сафед. хоб диска ҳастай дискои худаш балонош средни светои сафед. нархи мошина мега 30000 мега соҳибаш бо каунтер муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтарда 30000 муомила дорад. рақамош аз рақамҳои тисел тоҷикистон кадомто ки мехарем бештар маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. дӯстон азиз тамоми намуди рекламаро мекунем. марҳамат чӣ реклама ки боша барои фурӯхтан барои пешравии худтон марҳамат рӯй кунем мо реклама мекунем. хоб имо навори имзои мо то видео анда худмат габонам.